ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Лайк мондан дӯстон вақти зиёди шуморо намегирад, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки калон мекунад. Ташаккур барои дастгирӣ. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Ренато Майкано дигар ҷангвари топи вазни худ Ҷейсон Гейҷиро ба муҳориба даъват кард. ма бо Ҷейсон Гейҷи ҷангидан мехоҳам. ма ба Дэн Хукер визов додам, лекин фикр мекунам ки ӯ ин муҳорибаро қабул намекунад. ма тайёрам ки бо Хукер моҳи декабр ё ин ки январ муҳориба гузаронам. аммо агар ки Дэн Хукер ҷангидан нахоҳад, пас ма бо Ҷейсон Гейҷи ҷангидан мехостам. дар ҳама ҳолат ма барои унвон рафта истодам. ма чемпиони ин вазн мешавам ва шумо худатон ҳамашро мебинед, гуфтааст Майкано. хотиррасон мекунем ки Ренато Майкано рӯзҳои истироҳатии гузашта Бенуа Сен-Дениро шикаст дода ғалабаҳои пайдарҳами худро 6 кард. аз ӯ зиёд ғалабаҳои пайдарҳам танҳо чемпион Ислам Махачев дорад, 13 ғалабаи пайдарҳам. чемпиони вазни ним сабуки UFC Илия Топурия боварӣ дорад ки дар ҷанги кӯча Ислам Махачевро шикаст медиҳад. оё ма ба вазни сабук мебарам ё не? чаро ки не? ман ин корро як маротиба карда будам ва боз ин корро такрор карда метавонам. албатта ки ман худро дар муҳориба зидди Ислам Махачев мебинам. ӯ ҷангвари беҳтарин аст. баъзе вақт ӯ бисёр гап мезанад, лекин мо ҳамаи корро дар октагон ҳал карда метавонем, аммо на дар ҷанги кӯча, чунки дар чунин ҳолат ман маҷбур мешавам ки пули духтурони ӯро пардохт кунам, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, айни замон худи Ислам Махачев дар ин суханҳои Топурия ягон ҷавоб додагӣ нест, лекин ҳамдастаи ӯ чемпиони вазни сабуки Беллатор Усман Нурмагомедов чунин суханҳо навишт. танҳо гӯй ки кай ту дар кӯча ҷангидагӣ европоӣ, навиштааст Усман. ва дӯстон, ҳамин гуна Усман Нурмагомедов фаҳмонда дод ки европоиҳо дар кӯча ҷанг намекунанд. бояд қайд кард ки Топурия грузин аст, аммо дар Германия таваллуд шудааст, баъдан ба Грузия кӯчидан ва баъд ба Испания ва ӯ аз синни 15-солагӣ то имрӯз дар Испания зиндагӣ мекунад. чемпиони пешинаи вазни ним вазнини ACA Муслим Магомедов боз Фаридун Одилов ва рақиби ӯ Адлан Ибраҳимовро пас зада чунин суханҳо гуфт. ростига ма фаҳмида наметавонам, дар сарам нофаҳмоиҳо аст ки ин ду ҷангвари номаълум барои камарбанди ман меҷанганд. онҳо ин чизро арзанда нестанд, гуфтааст Магомедов. Честно говоря, вот понять не могу, не понять, мой пояс и 20 чисто левака там дерутся за мой титул. люди, которые не заслужили пояс практически. хотиррасон мекунем ки Муслим Магомедов дар муҳориба камарбанди худро аз даст додагӣ нест. ӯ вазни даркориро карда натавонист ва ташкилот камарбандро аз ӯ гирифтанд. Муслим ҷангвари бебох буда рекорди 14-0 дорад. ана оиди Фаридун Одилов бошад, пас ӯро финали Гран-при ACA барои камарбанд ва $1 миллион интизор аст ки дар ин муҳориба рақиби ӯ Адлан Ибраҳимов мешавад ва муҳорибаи онҳо рӯзи 13 декабр дар Москва дар турнири ACA 182 ба нақша гирифта шудааст. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки Муслим нисбати Фаридун нафрат дорад, чунки Фаридун ба ташкилоти ACA 10 моҳ пеш омадааст ва аллакай барои камарбанд меҷангад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.